Соли барориш 2004. Мани намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош як сол не, ҳам санҷиши техникӣ, ҳам оинаҳои сиёҳшишаш як сол не, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Партроникҳои қафо. Баъзеҳо савол доданд, ки партроникҳо чизе гуфте. Ҳамин мисол ягон тарафи девол бими ё мошин наздиктар мешавад ми? Чи короче дистанция медорад, дӯстон. Дохили салон музикиша кушида. Чор электропакет, ойначаош электроника, коробкаш автомат. Дӯстони азиз, бортош компютер, климат-контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. Рӯлош лифт. Пробегишам мефаҳмем оди. 294 ҳазор километр пробег. 294 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо хеле рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ, боз ба инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Салоношам хуб. Мотор 2.5, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? 75. Расходаш 10та газ киди, 75 километр мегардад. Ҳолати мотори мошин. Ягон камбудиш нест. Гуфтасиян нахарду мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 911 16 66. Chevrolet Spark соли барориш 2011. Мошин вагон мепӯшад. Германский мошин, дӯстон. Манин намуди берунаи мошин. Манин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, тутта сиденья пеша обогрев сидений, сидиплеер дорад, кондиционерош кор мекунад, ҳама наворотош ҳаст, дӯстон. Ҳозир пробегишам мефаҳмем. 192 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.1, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расход? Расходаш 5 то 6 литр, дӯстони азиз, 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 970 40 30. Рекстон соли барориш 2001. Салом алейкум. Дадо гуфтан, дадо. Намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник ва инҷа монитор дорад. Пробег ҳозир мефаҳмем. 265 ҳазор километр пробег, дӯстони азиз. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расходаш 7-8 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 36 000 сомон ҷои пулгириш гуфтосиян. Ҳамин последний окончательный нархаш 36 000 сомон. Телефон барои маълумот 92 708 77 70. Lexus RX 350 соли барориш 2008. Мошин вагонӣ мебошад, американка, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, сиденьяҳои пеша обогрев сидений, монитор дорад, сидиплеер дорад. Ҳама наворотош ҳаст, мультирӯл, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад, боз сиденьяш ҳам лифт, дӯстон. Боз на инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолатош хуб. Мотор 3,5, сӯзишвориш бензин. Расходаш 12 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 170 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 797 72 72. Мана намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник ва инҷа сидиплеер дорад, монитор дорад. Пробег ҳозир мефаҳмем пробегоше. Ин ҳолати салони мошин, дӯстон. Рӯлош лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 138 000 километр пробег. Бензин. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 12 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 95 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 414 90 00. Дӯстони азиз, боз як гапе соҳибаш гуфтам. Москва мерафтаг буданд шахсоне ки агар Москва мошиншон бошад, ивазам мешудааст. Ҳолаташро нигоҳ кунед, ивазам мешудааст барсер.